дар шаҳри душанбе аз ҷониби соҳибкори бо нангу номуси ватан Илҳом Содиқов толори барҳавои варзишӣ бо номи PMC сохта ба истифода дода шудааст, ки ба макони солимгардонии сокинон табдил ёфтааст. ин тадбир дар партави сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади фароҳам овардани шароити хуби машқу тамрин, эҳёву рушди намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла муҳорибаҳои омехта, бадансозӣ, фитнес ва намудҳои дигари варзиш ба роҳ монда шудааст. ҳадафи дигари бунёди иншоот оммавияти варзишу тарбияи ҷисмонӣ ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба обу тоби бадан мебошад. дар асоси сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат ки ҷавонон нерӯи созандаи кишвар мебошанд, мо ҷавонон тасмим гирифтем ки каме ҳам бошад дар самти солимигардонии ҷомеа саҳми худро гузорем. дар якҷоягӣ бо ҷавонони суботкору созандаи ватан аз ҷумла Илҳом Содиқов ки дӯсту бародари мо дар якҷоягӣ тасмим гирифтем ҳамин толори варзиширо сохта ба истифода қарор диҳем. Толори варзишӣ мо дар се баъз кору фаъолият мекунад ки дар ҳар як баъз зиёда аз 60 нафар, дар якҷоягӣ дар як се баъз 180 нафар омада машқу тамрин мекунанд. барои машқу тамринҳо мо беҳтарин устодони варзишро даъват кардагем, дар ин ҷо кору фаъолият мекунанд. толори варзишӣ аз рӯи лоиҳаи зебою замонавӣ бо сифати баланд бунёд шуда бо муосиртарин таҷҳизоти машқкунӣ муҷаҳҳаз мебошад. барои истифодаи варзишгарон дар ин ҷо ҳуҷраҳои корӣ, ҳаммом ва либосивазкунӣ сохта шудааст. лоиҳаи толори мазкур бо дар назардошти ороиши хостаи замони муосир ва фароҳам овардани шароити меъёрии машғул шудани сокинон ба машқу тамрин таҳия гардидааст. тарбиятгирандагони ин толор аллакай борҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ шарафи кишвари моро ҳимоя карданд. барои тамрини варзишгарон дар ин ҷо мураббиёни соҳибтахассус фаъолият карда нозукиҳои риштаҳои варзишро меомӯзонанд. дар се баъз дар ҳар як баъси зиёда аз 50-60 нафар варзишгарон тамрин мекунанд ва худам варзишгари дар мусобиқаҳои дохилӣ ва беруна ҷойҳои намоёнро ишғол намудам ва айни ҳол тасмим гирифтам дар ҳамин толори варзишӣ ба ҳайси мураббии бадансоз кор ва фаъолият кунам. ҳадафи асосии мо ин аст ки ҷавонон ба ҳар роҳи бад нарафта дар ҳамин толорҳои варзиши барҳаво омада тамрин кунанд. боиси зикр аст ки давоми нимсолаи якуми соли 2022 дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 44 иншооти варзишӣ аз ҷумла 28 майдончаи варзишӣ, 13 толори варзишӣ ва 3 маҷмӯаи варзишӣ бо харҷи зиёда аз 86 миллиону 56 ҳазору 884 сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст, ки аз ин 9 миллиону 438 ҳазору 884 сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷавӣ ва 76 миллиону 618 ҳазор сомонӣ аз ҳисоби сарпарастон мебошад. ин корҳои ободонӣ ҷиҳати рушди инфрасохтори варзишӣ ва таъмини шароитҳои созгор барои ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ ҷалб намудани наврасону кӯдакон заминаи мусоид мегузорад. солҳои охир таваҷҷӯҳи насли наврасу ҷавон ба намудҳои муҳорибаҳои омехта ва намудҳои варзиши вазнин бештар гардидааст. инро ба назар гирифта дар толор барои тамрину сайқали ҳунари размгарӣ шароиту имкониятҳо фароҳам оварда шуданд. дар ин толори варзишӣ ба намуди варзиши унифайд машғулам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардам, ҷоизаи чемпионати ҷаҳон мебошам. машғул шудан ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ омили муҳими таъмини солимии ҳар як нафар, омода шудан ба мусобиқаҳои варзишӣ ва ба таври шоиста муаррифӣ кардани давлату миллат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. зинрӯ ҷавононро мебояд ки аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода бурда барои солимии ҷомеа саҳмгузор бошанду Тоҷикистони азизро дар арсаи ҷаҳонӣ арзанда намояндагӣ намоянд.